тарзи истифодаи муодилаҳои дараҷадор дар мисолҳо. Яъне агар а дар дараҷаи м зарби а дар дараҷаи м бошад, асосҳо якхела мебошанд. Барои ҳамин 1 то a-ро менависем дар дараҷаи м ҷамъи n. Яъне агар зарб бошад, ҷамъ мешавад. Яъне агар мо ба ҷои а нависем 3, 3 дар дараҷаи 7 зарби 3 дар дараҷаи 10 баробар мешавад. 1 то 3-ро менависем, 7 ту 10-ро ҷамъ кунем, 7 10. Яъне 3 дар дараҷаи 7 10. Агар муодила тақсимдор бошад, ба ҷои а мемонем 6, яъне 6 дар дараҷаи 3 тақсими 6 дар дараҷаи 2. Ин мешавад, аз 6ҳо 1 та 6-ро менависем ва аз 3 2-ро гирем, ин мешавад 1. 1-ро нависем ҳам, нанависем ҳам мешавад. А дар дараҷаи м зарби б дар дараҷаи м, яъне дараҷаҳо якхела бошад, асосҳоро зарб мезанем. А зарби б дар дараҷаи м, яъне 2 дар дараҷаи 4, 5 дар дараҷаи 4 зарб бизанем, баробар мешавад 2 зарби 5 дар қавс ва қавсро маҳкам мекунем, 4 дар дараҷа. Ин мешавад 2 кара 5 10 дар дараҷаи 4. Агар 10 дар дараҷааш чанде бошад, ҳамон қадар 0 менависем. Яъне 10,000. Дар инҷо 4 та 0 мебошад. Ва а дар дараҷаи 0 баробарди 1. Яъне ҳар гуна адад дар дараҷаи 0 ба 1 баробар мебошад. Мо агар мисол биёрем 3 7 7 8 4, яъне 37000-ро 784 дар дараҷаи 0 ба 1 баробар мебошад. 1 дар дараҷаи 0 ҳам ба 1 баробар мебошад. Агар чунин гуна мисолҳоро ҳал карданӣ бошед, дар канали мо монед.